дар самти шимолии кӯҳҳои Алп, дар доманаи дарёи Ааре, шаҳре ҷойгир шудааст, ки ҳарчанд 140 000 аҳолӣ дорад, вале дар тамоми ҷаҳон машҳур аст. ин пойтахти яке аз кишварҳои сарватмандтарини дунёст. тамошобинони азиз, шояд пай бурда бошед, ки мо дар шаҳри Берн, пойтахти Швейтсария қарор дорем. биёед якҷоя ба тамошои ин шаҳри афсонавӣ мебароем. аслан ҳар як шаҳри Швейтсария зебои дилраво буда, тамошои онҳо ба сайёҳон завқи калон мебахшад. шаҳри Берн бошад, дар маркази кишвар воқеъ аст. аслан рамзи шаҳри Берн хирс ба ҳисоб меравад, ки ҳатто дар герби шаҳр таҷассум ёфтааст. дар боғи марказии Берн, дар соҳили дарё, баъзан вақт чанд ҷуфти хирсҳоро мушоҳида кардан мумкин аст. Берн шаҳри беназири асри миёнагӣ буда, бо кӯчаҳои қадимаи худ машҳур мебошад. тибқи нақша, ки садсолаҳо пеш муқаррар гаштааст, кӯчаҳои шаҳрро маҳз бо ҳамин усул бунёд намудаанд. шаҳри кӯҳнаи Берн ба рӯйхати меросии умумиҷаҳонии ЮНЕСКО дохил шудааст. Берн шаҳри фаввораҳост. дидани беш аз 100 фаввораи зебо ба кас фараҳ мебахшад. бештари ин фаввораҳо дар асри 16 сохта шудааст. аз рӯи сарчашмаҳо шаҳр соли 1191 бо фармони граф Берталди панҷуми Заринген бунёд гаштааст. соли 1353 бошад, Берн ба Конфедератсияи Швейтсария ҳамроҳ шуд ва аз соли 1848 дар ин ҷо ҳукумати федералӣ ҷойгир шуд. Берн пойтахт аст, вале шаҳри калонтарини Швейтсария нест. дар ин ҷо ҳукумат, парламент ва албатта бонки марказии Швейтсария ҷойгир аст. инчунин иттифоқи байналмилалии почта ва идораи роҳи оҳани Швейтсария дар ин ҷо воқеъ аст. Берн бешубҳа яке аз зеботарин шаҳрҳои Аврупо ва ҷаҳон ба ҳисоб меравад. ин шаҳри зебоманзара, ки пойтахти Швейтсария мебошад, бо табиати дилфиреб ва меъмории беназиру нотакрори худ диққати тамоми оламиёнро ба худ ҷалб кардааст. аз тарафи дигар, иқлими мусоид ва меҳмоннавозии мардуми Швейтсария боис шудааст, ки сол то сол шумораи сайёҳон ба ин шаҳр афзояд. швейтсария ва умуман шаҳри Берн барои зиндагӣ яке аз мувофиқтарин кишварҳо ба ҳисоб меравад, вале дар баробари ин гаронтарин кишвар барои зиндагӣ низ маҳсуб меёбад. ин шаҳри зебоманзар бо намуди дилкаш ва табиати дилфиребу нотакрори худ, бо пулу фаввораҳои ғайриоддиаш дар қалби меҳмонон маъвои доимӣ гирифтааст. манораҳои гуногуни соатдор бошад ба рамзи шаҳр табдил ёфтааст.